рӯзе марди сарватманд фарзандашро ба сайру гашти қишлоқ бурд. вай мехост ки ба фарзандаш тарзи зиндагонии одамони камбағалро нишон диҳад. пас аз бозгашт падар аз фарзанд пурсид: акнун дидӣ ки одамони камбағал чӣ хеле зиндагӣ мекунанд? писар дар ҷавоб: ҳа, дидам. падар пурсид: хуб, пас бигӯ, ки аз сайру гашт чиро омӯхтӣ? писар дар ҷавоб гуфт: мо 1 саг дорем, онҳо бошанд 4 саг. мо ҳавзи сунъӣ дорем, онҳо дарё. мо чароғҳои барқӣ дорем, онҳо ситораҳо. мо хӯрокамонро мехарем, онҳо худ парвариш мекунанд. мо барои муҳофизати худ девор дорем, онҳо дӯст. мо вақтҳои худро бо тамошои телевизор мегузаронем, онҳо бо оила ва наздикон. падар чун ҷавоби писарашро шунид, ба ҳайрат омад ва надонист ки чӣ гӯяд. баъдан писар боз илова кард: ташаккур падарҷон, чун ба ман нишон додӣ ки чӣ қадар мо камбағал ҳастем.